ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Имрӯз 19 январи соли 2022 1000 рубл 147 сомонӣ бу 50 дирам, $100 1130 сомонӣ. Дар ин музанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 95 000 сомонӣ сар мешаванд ва дӯстони азиз, хонаи кредитам ҳаст. ҳамагӣ як дона кредитай хонаи рақами 15 аз шаҳри Душанбе мебошад. таърихи кредит яъне ипотека метиашад. Таом дига ягонта дига хона кредит нест, фақат якташай. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар корай. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Исмоили Сомонӣ. ду дар хона, коридор, баня, кат ҳамаш ҳаст. просто баракай хона дар маркази шаҳр ҷойгир аст. срочно фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 95 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. документош 100% бо маслиҳат мекунем хонахар боша, мегӯяд соҳибаш. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Олисомон. 5 дар хона, подвал, ремонти ҳозиразамон кардагиай, 16 сотиқ замин, заминаш бениҳоят калон, лави раҳда ҷойгир аст. мактаб пеши хонадай. нархша соҳиби хона қати маслиҳат кунед дӯстони азиз. рақамош дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, обсвет ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, назди Ромсарда ҷойгир аст. маршрутҳои 8, 14, 33, 55, 5 ва 7 мераванд. срочна хонаи фурӯшӣ бо ҳамаи лавозимотҳои дохилиаш фурӯхта мешавад. ду хонага плюс детский комната, кухни плюс ҷои таомхӯрӣ. подвал дар дохили хона, пеши дом да детский площадка ҳаст. хулас срочна фурӯхта мешавад бо нархи 406 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. масоҳаташ бошад 50 метри квадратӣ мебошад дар якум шона. хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Зафаробод, якум участка, кӯчаи Исмоил Эргашев мебошад. 8/1. ҳавлӣ аз 5 сотиқ иборат. ҳама шароит дорад. ҳама хонаҳо ремонти миёна, оби нӯшокиам дорад. нархаш 270 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4596 мебошанд. WhatsApp доранд. ошхона, тагаш подвал дорад. 6 дар хона, 2 оғул, 2 шипанг, якташ ба гов хоб мерад, якташ ба алаф мегирад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, пештара номаш Ленский район мебошад дӯстони азиз, назди птитсафабрикаи нав. 6 сотиқ замин. нархаш бошад 120 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Dom.tj гап занед. хонаи фурӯшӣ дар Каратегинский, сеюм кӯчаш. 2 подвал дорад. 3 дар хона, кухни, ҳама чизош ҳаст. 12 сотиқ замин мебошад. свет доимӣ ҳастай, документошам ҳаст. нархаш 230 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия, WhatsApp, имо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. хона аз 4 дар хона иборат аст. дорои ҳама шароити зиндагӣ мебошад. 6 сотиқ замини назди ҳавлигӣ дорад. ба хона ҳам ариж карда мешавад.
арзон ҳам мешавад ва таъҷилан дар фурӯш монда шудааст. нархашро занг зада гап мезанем, мегӯяд соҳибош. рақамош дар рӯи экран. хона ҷойгир аст дар назди бозори марказӣ, мактаб, литсей, вокзал, бунгоҳи тиббӣ ҳамаш дар наздикиш мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор дар деҳаи уртабус. 7 сотих замин, 4 дар хона, 4 хонаҳо ҳамаш ремонт доранд, времянкаам дорад, гирдаш маҳкам мебошад. мактаб, масҷид дар наздикиш, об ҳаст, светам ҳаст. нархи хона 250 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, ватсап, вайбер дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 3 хонага бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 12 шонаи бинои новостройка. хона коробка мебошад, бе ремонт. хона свободная планировка, яъне ки перегородкош накардаги чӣ хеле кифоратон ҳам хали планировкаш мекунен. ҷойгир аст дар гардиши аэропорт. нархаш дӯстони азиз, аввал нархаш $550 сари квадрат буд, яъне $41250 буд, лекин соҳибаш арзон кард хонара, $550 неву $500 кардагиай. ҳозира нархаш $37500 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳибашам дар рӯи экран дӯстони азиз. ватсап доранд, аз номи канали Dom TJ гап занед. ва боз хотиррасон мекунем ки ҳамин хонаи мо махсус видео абзор кардагием, алоҳида видеош буромадагиай. комментария ҳамин видеода ман ссилкаша мемонам, марҳамат дароин тамошо кунед, боз арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, хонаи кредите ки мо дар аввали навор гуфтагӣ будем, хонаи рақами 15 мебошад, ваям аз гардиши аэропорт мебошад. камтар пас озин нишонаш метавем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод 3 дар хона дорад. веранд, газхона, ҳаммом, ошхона, ҳезумхона, гараж, подвал, хулас ҳамаи чиз ҳаст, ҳамаи шароитҳо ҳастанд. об, свет ҳаст, дарахтони мевадиҳандаам ҳастак дӯстони азиз. ҳоҷатхона, документош тайёрай. нархаш бошад 320 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар кӯчаи Қурбон Назир. 7.5 сотих замин мебошад, ноҳияи Файзобод, рӯ ба рӯи чонварсуз аткорма ҳам мегӯянд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, пушти спирт заводай 6 сотих замин, фундаменти 4 ҳуҷра, кухни, баня, ҳоҷатхона тайёр, свет, об, раҳ ҳамаш ҳаст, канализатсияам ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, ватсап, имо доранд. нархаш бо маслиҳат мебошад ё ин ки хона қатъӣ иваз карда мешавад. боз дар наздикиш мактаб, бозор, дута завод ҳамаш дар наздикии замин мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 2 хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 6 шонаи бинои новостройка. хона падъабой тайёрай ва ҷойгир аст дар политехникум дар доми 6 ошонага. хона дар 6 шона ҷойгир аст. нархаш 180 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, 38 метри квадратӣ фикр мекунем барои 2 хонага бениҳоят майда мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 2 хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4 шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка дом бар қарибӣ буд мешавад. хона дар 4 шона ҷойгир аст. марҳамат метавонӣ ремонта сар кунӣ, мешавад стяжка, монтаж, поклёвкаш кардагиай. лифт дорад, мегӯяд соҳибаш. рақамош дар рӯи экран. нархи хона 210 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар ТРЗ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, ду хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар севумо шонаи бинои советӣ. Хеле ки мебинед хона беремон мебошад ва ҷойгир аст дар 14 микрорайон пеши масҷиддай. Ҳама хонаҳош отделиянд, нархаш 240 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Ҳамун хонаи кредити гуфтагимон дӯстони азиз, барои ҳамин бо диққат гӯш кунед. Ду хонага бо масоҳати 59 метри квадратӣ дар 19-умо шонаи бинои новостройка. хона беремон мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар гардиши аэропорт назди меҳмонхонаи Хилтон. худи дом аз 25 ошона иборат мешавад. айни ҳол сохтмонаш рафтааст, дар 14-умо шона қарор аст сохтмонаш. ва дӯстони азиз, метонен ними сумша ҳозир битен, ними дигаша то 18 моҳа, яъне ки баъди супоридани дом метонен супоред. ними сумша ҳозир месупорен, ними сумша 18 моҳ, дар муддати 18 моҳ месупорен кам кам. нархи хона 270 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. рақаму ҳисобаш дар рӯи экран. яъне ки дӯстони гиромӣ, агар ҳисоб кунем, ними суми ҳамин хона 135 000 сомонӣ мешавад. боқимонда сумша агар ба 18 моҳ тақсим кунем, 7500 сомонӣ меғалтад ҳар моҳа пардохташ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, ду хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 4-умо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. хонаи 39 ҳуҷраи 43. харидори конкретни бошад, занг занад, боз гап мезанем, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 235 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон бошад.